Assalomu alaykum binandagon muhtaram. Ba shuma diplomli vrach-urolog kandidат, xirurg, vrach-urolog tuzukli diagnostika kenjoyindash binandagon muhtaram. Yurtimizda Kongress O'zbekiston assotsiatsiyasi reproduktivniy meditsina megat va andrologiya dar shahri Toshkent. Hamin kongress ba mana hozir professor har chizoyki nav texnologiya dar andrologiya dar meditsina hasta ba mo'amiz leksiya xondestida. Як чиза гуфтани ҳастам ки ҳастан ман бисёр анализ кардам дар инҷо омадам ҳамкасбои худмон қати суҳбат мекунем гап мезанам дар бораи ҳамон нав чизо дар бораи вообще урология андрология ва як чиза фаҳмидам ки ҳамон ҳамкасбоим ки ман русиро медонад англисиро медонад ҳамин темаро нағз мефаҳмад яъни ҳамин мавзӯъро нағз мефаҳмад аз сабаби ки нағз мефаҳмад аз сабаби чи аз сабаби ки ҳамин проблемаро дар ба забони русӣ ба забони англисӣ хондагӣ ҳаст барое ки ҳамин ина мо ин докторо бисёр мақолаҳое ки научни статьёе ки ҳаста ба забони русӣ мехонанд ёки ба забони англисӣ ман гап қатъи нагуфтан нестам ки шумо бояд забони тоҷикиро надонед забони тоҷикиро бояд ҳама бидонад ин забони модари мо аст лекин забондонӣ ҷаҳондонӣ мегӯяд ин аввал гуфтаги ин чизора барои ин забондонӣ ҷаҳон ки забон надонӣ ту бояд ҳамин чизора мефаҳмӣ барои ин ман ин якта тавсия барои ҳамкасбои худам барои моро бисёр кас тамошо мекунад аз ҳар ҷо ва ҳамон ба як чиз гуфтани ҳастам ки муаммо ки агар статья ҳамин забон одам донад нағз мефаҳмад ва забони модари қатъи забони урусӣ забони англисӣ донистаги одам бисёртар дар бораи андрология фаҳм дорад илм дорад барои ин омӯзин ҳамин чизоро моро ҳама докторое ки аз ҳама ҷо моро тамошо мекунад ба мо тавсия ҳастам ва худам гуфтани ҳастам ки алҳамдулилла мо дар шаҳри Казан Россияда хондагим русиро медонем ва ба мо осонтари ҳамин чиза гуфтан ва ҳамин чизе ки дар нав чиза гирифтем илма гирифтем фақат таҷрибаи худмонда истифода мебарем ва касалоро эффективно яъни туғри табобат мекунем туғри диагностика мекунем барои ҳамин ин ҳам хеле як совет буд бинандагони муҳтарам ба шумо дипломни врач-уролог андролог хирург врач-уролог тузукли диагностика кинҷоиндаш буд ба мо обуна шавед поделиться кунед дигаро видео қатъи ҳамин видео қатъи дигар дӯстотон қатъи ва комментарияда саволотон дошта боша обязательно бинависед хонда албатта ҷавоб медиҳем саломат бошед.